равоншиносон тавсия медиҳанд, ки дар сурати зиёд шудани тарс дар вуҷуди инсон бояд оби хунук нӯшад ё ин ки дасту рӯйро бо оби хунук шӯяд, вагарна тарс дар вуҷуди шахс боқӣ монда ба саршавии ҳар гуна бемориҳо оварда мерасонад. тарс ин эмотсияи бунёдии организм аст ва хусусияти муҳофизатӣ дорад, ба мисли дард. масалан, агар кадом узви дохилии одам дард кунад, ин сигнале ҳаст барои мо аз қафои табобати он шудан. тарс ҳам чунин аст. вақте ки мо метарсем, пас мо эҳтиёт мекунем, яъне он ба таври табиӣ ба вуҷуд меояд. аммо дар як дараҷаи муайян, вақте ки вазъияти ногаҳонӣ, вазъияти масъулиятнок, вазъияти ғайриодатӣ пеш меояд, организм ва психикаи мо ё равони мо ба он реаксия, аксуламал нишон медиҳад дар шакли зиёд шудани тапиши дил, баланд шудани ҳаяҷоннокӣ ва монанди инҳо стресс ҳастанд ва аксуламали табиӣ ҳастанд ва бояд чунин бошад. вақте ки чунин аксуламал нишон медиҳад организм ва психика, ин маънои онро дорад, ки механизмҳои анамин организм ва психика дуруст амал мекунанд. стресс ё тарс ҳамчун эмотсияи баъзавӣ худ ба худ ба вуҷуд меояд ва реаксияи организм аст, аммо бояд мо афзоиши онро пешгирӣ кунем, зеро стресс дар дараҷаи пас ин фаъолкунанда аст. дараҷаи оптималии стресс мегӯянд дар илми равоншиносӣ. Он моро фаъол мекунад, он моро ба эҳтиёткорӣ водор мекунад, аммо дараҷаи аз меъёр баланди он таҳлукаро бедор мекунад, ки он зарарнок аст, хусусан ба саломатии одам. масалан, тарсро дар замонҳои қадим ҳам яке аз омилҳои асосии бемориовар медонистанд. дар илми имрӯзаи тиб ҳам ин чиз маъмул аст. бемориҳои психогенӣ мегӯянд, бемориҳое ки дар зери таъсири тарс, изтироб ва ғайра ба вуҷуд меоянд. олим файласуф ва табиби ҳозиқи миллати тоҷик Абуалӣ ибни Сино солҳо қабл вобаста ба пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ гуфта буд: воҳима худаш ними беморӣ аст, хотирҷамъӣ ними саломатӣ ва сабр бошад саршавии шифо аст. тарс низ меъёрҳои худро дорад. ба андешаи равоншиносон ва табибон, тарс ба миқдори зарурӣ бояд бошад, чунки шахсро аз баъзе хатарҳо ҳифз менамояд, аммо тарсу воҳимаи аз меъёр зиёд метавонад ба бемориҳои гуногун аз ҷумла бемории хотирпарешонӣ, фишорбаландӣ, сактаи қалб гирифтор намуда, оқибат ба марг оварда расонад. таҳлука аз ноогоҳӣ ба амал меояд. вақте ки мо дар бораи механизмҳои паҳншавии ҳамин беморӣ камтар медонем, дар бораи роҳҳои пешгириаш камтар медонем, ин чиз моро ба таҳлука аз номуайянӣ ба вуҷуд меояд. чӣ қадар мо маърифатнокии тиббӣ ва маърифатнокии равонӣ ё ки психологии шаҳрвандонро баландтар бардорем, эҳтимолияти паҳн шудани изтироб дар байни мардум таҳлука камтар мегардад. ва ана ҳамин огоҳиҳо шиддати тарсро, таҳлукаро дар як шахс паст мегардонад ва дар як шахс паст шудани таҳлука ин боиси паст шудан дар ҷомеа низ мегардад, зеро тамоми инсонҳо бо ҳамдигар алоқаманд ҳастанд ва худи тарс ҳам хосияти сирояткунӣ дорад, на бо роҳи вирус ё дигари микроорганизмҳо, балки бо роҳи талқиннамоӣ. вақте ки мо бо одами хушҳол ҳамсӯҳбат мешавем, эҳтимолияти дар мо низ хушҳолӣ ба вуҷуд омадан зиёдтар аст. имрӯзҳо ки шаҳрвандон аз бемории сироятии COVID-19 ба тарсу воҳима дода шуданд, мутахассисон тавсия медиҳанд, ки ба варзиш машғул шудану истеъмол намудани хӯроки сервитамин ва сайру гашт намудан дар ҳавои тоза, бо риояи гигиенаи шахсӣ ва нигоҳ доштани масофаи иҷтимоӣ дар масофаи то 2 метр беҳтарин муқовимат бар зидди коронавируси нав COVID-19 мебошад. муҳаммад мӯминзода, Меҳрӯзи Ҷумъа, Фирӯзи Мусо, Ахбор.